ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom DJ. Айни замон дар назди Сиёмамол қарор дорем. Дар инҷо Сиёмамол, боғи Фирдавсӣ ва рост бозори Саховат мешавад. Ва аз ин тараф ба тарафи дасти чап меравем, Ҳаловат ва Деҳқонбозор, ба тарафи дасти рост меравем, Мардон мешавад. Хонаи фурӯши имрӯз замон дӯстони азиз дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст, назди мактаб буд. Бисёри бад гап мезанем, рафтем дар 65 микрорайон. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, дар онҷо Сиёмамол, аз ин тараф бошад Ҳаловат ва Гипазем Деҳқонбозор ва аз ин тараф бошад Зебушка ва Корвон. Дар инҷо мактабову садико ҳаст дӯстони азиз ва худи бинои истиқоматӣ аз 13 ҳошиёна иборат аст. Хонаи фурӯшиамон дар 9 ҳошионаш ҷойгир аст. Бино якта подъезд дорад дӯстони азиз ва лифташ чиптати мебошад. Ворид мешавед. Дута лифт дорад. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯши духонагаи полноценнӣ мебошад бо масоҳати тақрибан 75 метри квадратӣ дар 9 ҳошионаи бинои новостройка. Худи бино аз 13 ҳошиёна иборат аст. Навормона ҳатман та охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Дар инҷо даромадгоҳ, прихожа, коридор дӯстони азиз, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ошхона, ҳамом, ҳоҷатхона. Аз якум ҳуҷраи истиқоматӣ шурӯъ мекунем. якум ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона мебошад дӯстони азиз. Хона бо ҳамаи чизу чораш фурӯхта мешавад. Чизере ки дар навор мебинед ҳамааш меистад, кондитсионер, телевизор, ҳамаи трезои хона панҷара кардагӣ дӯстони азиз. бениҳоят минтақаи хуб мебошад. Дар наздаш мактабо ҳаст, ҳозир мактабам нишон медиҳем. Аз треза ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ ҳуҷраи хоб мебошад ва дар ҳуҷраи хоб боз балконам ҳаст дӯстони азиз. Ва дар наздикии хона тамошобинони гиромӣ ҳама чизҳои дар кори қарор доранд. Мактабҳо, садикҳо, бозори Гипаземяни Деҳқонбозор, Сиёмамол ва дигар чизҳои дар кори ҳамаашон дар наздикии хона қарор доранд. Ина марҳамат дӯстони азиз. Боз дар инҷо сохмони мактаб рафта истодааст. Мактаб мебошад, мана ҳаминам. Хулас минтақаи бениҳоят хуб мебошад. Ҳамаш дар наздикии дар назди бино дӯстони азиз. Мана ҳамин хел рост мебуроем, Сиёмамол мешавад. Аз ин тараф рост мебуроем Деҳқонбозори Гипазем, худи Гипазем, Ҳаловат ва аз ин тараф мебуроем дӯстони азиз, Зебушка мешавад. Хулас минтақаи беҳтарин Зебушка ва Корвон. Аз се тараф, яъне Корвон, Сиёмамол, Гипазем. Минтақаи бениҳоят хуб. Масҷидам дар наздикии хона қарор дорад. Бо транспортам мушкилӣ нест. Дар инҷо ошхона, хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад дӯстони азиз. Хеле ки мебинед фишори обам баланд аст. Ва дар инҷо дӯстони азиз ҷои холӣ мебошад. Метавонед ҳамчун як ҷои мешитагӣ ба як ҷои мешитагӣ табдил диҳед дӯстони азиз. Ошхонаро дар балкон гузоштагӣ. ҳамом ва ин бошад ҳоҷатхона. Нархи хона бошад $66,000. боз савдо мешавад. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom DJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.